салом дӯстони азиз, субҳ бахайр. имрӯз як табиати бисёр аҷоибро шоҳид шудем, ки дар таърихи зиндагимон бори аввал мебинем. дар деҳаи ширговат, ноҳияи Дарвоз, ҷое ки нақби роҳгузари Дарвоз сохта шудааст дар Ширговат, дар ҳамин минтақа дарёи Панҷ ки аз тариқи байни Афғонистон ва Тоҷикистон мегузарад, дар ин ҷо бори аввал мебинем, ки сарҳад аз ин тараф то ба он тараф яклух яхбандӣ шудааст. дар таърихи зиндагимон ки мо ҳамин ватан зиндагӣ мекунем, бори аввал чунин ҳолатро мебинем. Бисёр аҷоиб. салом дӯстони азиз, субҳ бахайр. имрӯз як табиати бисёр аҷоибро шоҳид шудем, ки дар таърихи зиндагимон бори аввал мебинем. дар деҳаи Ширговат, ноҳияи Дарвоз, ҷое ки нақби роҳгузари Дарвоз сохта шудааст дар Ширговат, дар ҳамин минтақа дарёи Панҷ ки аз тариқи байни Афғонистон ва Тоҷикистон мегузарад, дар ин ҷо бори аввал мебинем, ки сарҳад аз ин тараф то ба он тараф яклух яхбандӣ шудааст. дар таърихи зиндагимон ки мо ҳамин ватан зиндагӣ мекунем, бори аввал чунин ҳолатро мебинем. Бисёр аҷоиб.